салому алайкум шунавандагони шабакаи қадамшои соел. Инак боз як қиссаи наву беҳтаринро пешкашатон мегардонем. меҳнатҳои мо барои шумост ва обуна шуданро фаромӯш насозед. қиссаи ҷавоне ки духтареро дӯст медошт ва боз тақдири талхи як зани тоҷик. дӯстон ва хоҳарону модарони азиз, боз бароятон дар охири ин қисса як воқеаи ҳайратоварро пешкаш мегардонам. ҷавоне буд, ки духтареро бениҳоят дӯст медошт. ҳамеша дунболаш буд ва аз ғами ӯ ҳамеша ашк мерезонид. вале он духтар ҳеҷ гоҳ ӯро намехост ва ҳатто қатраҳои оби чашми он писарро чизи оддӣ медонист. рӯзе ин духтар ҳамроҳи мардуми тиҷораткор аз ҷойи истиқоматашон ба як шаҳри дигар сафар карданд. вақте ки он писар хабардор шуд, ки он духтар аз ин ноҳия рафтааст, пас писар ҳам дарҳол аз паси ҳамон духтар сафар кард ва дӯстдоштаашро ёфт. ҳама мардуми тиҷораткор дар як майдони сабзазор хоб рафтанд ва истироҳат карданд. писар бошад ҳамроҳи он духтар дар байни мардум хоб буданд. писар кӯшиш мекард, ки якбор бо дӯстдоштааш ҳамхобагӣ кунад. писар соати 2 шаб аз хобаш бедор шуд ва ба сӯи духтар рафт ва гуфт: азизам, ҳама мардум хоб ҳастанд, ҳардуи моро дида наметавонанд. биё бо якдигар ҳамхоба мешавем. духтар гуфт: метарсам, ки касе моро набинад. писар гуфт: не, моро касе намебинад, ҳама хоб ҳастанд. духтар гуфт: ту рост мегӯӣ, ҳама хоб аст, вале парвардигори мо хоб нест ва ӯ ҳардуи моро мебинад. вақте ки писар ин суханонро шунид, пас гуфт: азизи ман, ту рост мегӯӣ. пас ҷавон тавба кард ва аз ин кори хеш даст кашид. ин қисса дар китоби мукошафатулқулуби имоми ғазолӣ омадааст. акнун боз бароятон як ҳодисае ки 3 рӯз пеш рух дода буд нақл мекунам, то дарси ибрате дигарон шавад. як ҷавоне ки зан дошт ва соҳиби чандин фарзанд буд, аммо аз худо натарсида, боз ба як зани дигаре, ки ӯ ҳам шавҳар дошт, гуфтугӯи телефонӣ карда бо ӯ чандин моҳ рафту робита доштааст ва ҳатто чандин маротиба бо ӯ ҳамхоба шудааст. шавҳари ин зан бошад дар шаҳри Маскав будааст. азизони дил, худ биандешед, ки баъзе ҷавонони мо чунон номард ва чунон ахмақ шудаанд, ки аз набудани марди ҳамсоя истифода бурда бо зани ӯ ҳамхобагӣ мекунанд. фаромӯш накунед, ки кадом ҷавоне ки бо занҳои шавҳардор рафтору робита дорад, пас рӯзе мешавад, ки боз ягон шербачаи дигар бо зани ӯ ҳамхобагӣ мекунад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: чӣ гуна муомилае ки кардед, пас ҳамон гуна муомиларо мунтазир бошед. яъне агар ту эй номарди бефаросат бо зани ҳамсоя ҳамхобагӣ кардӣ, пас ба зани ту ҳам чунин ҳамхобагиро мекунанд. зеро кори ин дунё қарз аст. имрӯз кардӣ, фардо мебинӣ. аз мукофоти амал ғофил машав. гандум аз гандум бирояд, ҷав зи ҷав. яъне дар дунё агар гандум коридӣ, гандум мегирӣ. пас ту зани ҳамсояро хиёнат кардӣ, пас мерасад он вақте ки бо духтару бо зани ту хиёнат мекунанд. афсӯс, ки ҷамъияти мо рӯзторӯз фасод шуда истодааст. дар ин ҷо зан ҳам гунаҳгор аст. агар ҳамон зани ҳамсоя намехост, пас аз дасти ин ҷавон ҳеҷ коре намеомад. лекин зан гашт заду даъваташ кард, пас касе ки бошад не намегӯяд. дар байни мардуми тоҷик як сухане ҳаст, ки содаро ёбиву уболаш мегирад. пас чаро сода мешавӣ? чаро имонатро аз даст медиҳӣ? дар қиссаи боло назар кунед.
که جوانی که از خدا ترسید و توبه کرد. اما جوانانی ما باشند زنی همسایه هست و یا دختری همسایه هست، خلاصه کسی که باشد استفاده اش میبرند. بار فکر خواهرها و زنهای خود را نمی کنند. من حقیقت را به شما رسانیدم. باقی قضاوت و تحلیل این موضوع به اختیار شماست. بیایید کمی اندیشه کنیم که ما به کدام راه می رویم. تصور کنید که این جوانی که با زنی همسایه همخوابگی کرده است، پس الکه یک زندگی شیرین را ویران کرده است و چندین فرزند دیگر را در چهارچوبه زندگی سرسان و سرگردان کرده است. چونکه شوهر این زن بعد فهمیدن این حادثه الکه طلاقش کرده است. آیا همین بدبختی زن تاجیک نیست؟ آیا همین ویرانشوی زندگی نیست؟ مرگ به چنین جوانی که به زنهای شوهردار رفت و آمد می کند. من به این گونه مردها گفتنیم که در گوشهایشان گوشواره و در سرشان ریمال و لباسهای زنانه پوشند و لبهایشان را سرخ کنند، زیرا ما این گونه جوانها را مرد هم نمیدانیم و مرد هم حساب نمی کنیم، زیرا جوان مردی حقیقی و این گونه کار دست نمی زند. باقی خداوند نگهبان همه شما باشد.